салому алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Мараззиф аст. имрӯз мехостам каме дар бораи варикоцеле ки сабаби пастшавии фоизи сперматозоидҳо ки оқибат ба бенаслӣ оварда мерасонад суҳбат кунем ва инчунин дар бораи таъсири варикоцеле ба қувваи мардонагӣ ва инчунин дар бораи ҷарроҳии мармара, яъне табобати бемории варикоцеле бо усули мармара ки мо мегузаронем. албатта дар ин мавзӯъ низ каме бо шумо суҳбат дошта бошем. вале пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, мехоҳам як маълумоти хурдро ба шумо расонам. чӣ хеле ки шумо медонед, тӯли якчанд рӯз шуд дар шаҳри душанбе беморонро қабул мекунем, вале новобаста аз он ки дар мавзӯи пешина, дар навори пешина ман фаҳмондам ки шумо метавонед ба назди мо танҳо пас аз оне ки бо ёрдамчии мо ҳамсуҳбат шудед ва вақтеро муайян кардед, вақти омадани худатонро, танҳо пас аз ин метавонед ки ба назди мо биёед. вале ба ҳар ҳол бисёриҳо дар комментария дар навори пешина навистагӣ ҳастанд. шумо метавонед дар омада хонед. навистагӣ ҳастанд ки доктор мо чӣ хел назди шумо равед. бори дигар дӯстони азиз такрор мекунам ки шумо назди ман метавонед албатта биёед, танҳо пас аз оне ки бо ёрдамчии мо ҳамсуҳбат мешавед ва вақти омадани худро бо он кас маслиҳат мекунед. бемалол як вақтеро ки бо ҳамон шахс бо ёрдамчии ман маслиҳат мекунед, хоҳиш мекунам ки дар ҳамон вақте ки шуморо менависад ҳамон вақт биёед, ба хотире ки баъзе вақт мутаассифона баъзе беморон дер мекунанд ва мо маҷбур мешавем ки он беморонро қабул накунем ва як нофаҳмие ба вуҷуд меояд. барои ҳамин аз шумо хоҳиш мекунам ки занг занед, маслиҳат кунед ва танҳо пас аз маслиҳат бо ин кас ба назди мо биёед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. хуб дӯстони азиз, дар мавзӯи варикоцеле ман аллакай навор кардагӣ ҳастам, дар шабака ҳаст. ба ҳар ҳол ман ссилкаи ҳамон наворро дар зери ҳамин навор мегузорам, метавонед дар омада тамошо кунед. ва якум мехостам фаҳмонам ки сперматозоидҳо дар мояҳо ҳосил мешавад. ин яке аз вазифаҳои асосии гӯем мояҳо аст ва барои оне ки ҳамон сперматозоидҳо ҳосил шаванд, як шароити мӯътадиле барои ҳамон мояҳо лозим аст. якум шароит ин албатта ки ҳарорат аст, ба хотире ки ҳарорати мояҳо бояд аз ҳарорати бадани мо ҳатман ки паст бошад. ба ҳамин хотир агар аҳамият дода бошед, мояҳо аз бадан берунанд, яъне аз бадан берун қарор доранд ва ҳарорат, агар ҳарорати бадани мо 36.6 градус бошад, дар мояҳо ҳатман ки бояд ҳатман аз 36.6 пасттар бошад, 2 градус ё ин ки 3.5 градус. ҳамин шароити мӯътадил барои мояҳо лозим аст ки дар он ҷо сперматозоидҳо ба вуҷуд биёянд, яъне сперматозоидҳое ки оқибат дар оянда метавонанд ки занро ҳомиладор кунанд. дуюм вазифаи мояҳо ин албатта ки ҳосил кардани тестостерон аст. тестостерон, чӣ хеле ки шумо медонед, дар умум онро гормони мардона мегӯянд ва албатта ки ягон камбудие агар ки дар мояҳо дида шавад, шояд ки дар бисёр ҳолатҳо метавонад ки ба ҳамон тестостерони мард таъсир расонад. ва бояд гуфт ки мисли дигар узвҳо ба мояҳо рагҳои хунгард медароянд ва аз он ҷо рагҳои хунгард мебароянд. ва рагҳои хунгарде ки дохили мояҳо мешаванд, ин албатта ки ҳамон моддаҳое ки ба мояҳо лозим ҳастанд ва моддаҳое ки барои ҳосил кардани сперматозоидҳо лозим ҳастанд, онҳоро мекашонанд ва баъдан мубодилаи моддаҳо сурат мегирад дар мояҳо ва баръакс он чизое ки нолозим аст метавонад ки баръакс баъдан ба венаҳое ки хунро гӯем аз мояҳ мебароранд ба онҳо гузарад ва яъне мояҳоро тарк кунад. дар баъзе ҳолатҳо ҳамон венае ки аз мояҳ мебарояд метавонад ки кушод шавад ва фишор дар он ҷо паст шавад ва дар он оқибат метавонад ки застой дида шавад, яъне ҳаракати хун манъ мешавад, яъне кам мешавад ва ин оқибат сабаб мешавад ки ҳарорати ҳамон мояҳо баланд шавад ва якум ки ин метавонад ки ба фоизи ҳосилшавии сперматозоидҳо таъсир расонад, яъне онҳо паст шаванд, барои ин ки ҳарорат чӣ хеле ки фаҳмондам баланд мешавад ва ин ҳарорат барои ҳосилшавии сперматозоидҳо гӯем ки мӯътадил нест. ва инчунин метавонад ки оқибат оянда метавонад ки агар ки хело муддати тӯлонӣ давом кунад, метавонад ки ба ҳаҷми мояҳо таъсир расонад, яъне онҳо метавонанд ки атрофия шаванд, хурд шаванд ва ҳосилшавии тестостерон ки гормони мардона онро мегӯянд, онам кам шавад ва ба мардонагӣ таъсир расонад. хуб дӯстони азиз, акнун биёед каме дар бораи аломатҳои беморӣ суҳбат мекунем. аломатҳои беморӣ метавонад ки дар аввали беморӣ
якчанд муддат яъне беморро безобита накунад. яъне бемор ягон чиз метавонад ки эҳсос накунад ва танҳо пас аз оне ки аз ташхис мегузарад муайян гардад ки дар он кас ҳамин беморӣ дида мешавад. Вале ба ҳар ҳол баъзе аломатҳое ҳастанд ки яъне метавонед ки шумо пай баред ки дар шумо ҳамин беморӣ ҳаст. Ин албатта ки якум дард ҳаст. Дард метавонад ки дар мояҳо дар ҳамон тарафе ки ҳамин беморӣ ҳаст дида шавад ва ё ин ки дар гӯем қадкашак ки онро ба забони русӣ пах мегӯянд. Ва як хусусият дорад дард дар бисёр ҳолатҳо дард давоми рӯз зиёд шудан мегирад ва дар охири рӯз аз ҳама зиёдтар ва вақте шумо ба ҳолати горизонталӣ мегузаред яъне шумо дароз мекашед дар ин ҳолат метавонад ки дард паст шавад ё ин ки кам шавад ва умуман нест шавад. ба хотире ки аммо хун дар ин ҳолат дар ҳолати горизонталӣ метавонад ки ҳаракат кунад ва шумо дардро эҳсос накунед. хоб дуюм аломате ки кам дида мешавад бениҳоят кам дида мешавад ва вақте дида мешавад ки бемор гӯем беаҳамиятӣ мекунад ва муддати тӯлонӣ аз ин беморӣ гӯем азият мекашад ва худро табобат намекунад яъне ҷарроҳӣ намекунад. ин албатта хурдшавии мояҳо аст. ин бениҳоят кам дида мешавад вале ба ҳар ҳол ин вомехӯрад. хоб сеюм аломат ин албатта ки бенаслӣ бефарзандӣ яъне пастшавии фоизи сперматозоидҳо мебошад. дар бисёр ҳолатҳо ҳамин метавонад ки сабаби пастшавии сперматозоидҳо бошад ва ба бенаслӣ оварда расонад. чорум аломати беморӣ дӯстони азиз ин пастшавии потенсия яъне мардонагӣ аст, қувваи мардонагӣ. вале дар ин мавзӯъ албатта ки баҳс рафта истодааст, вале ба ҳар ҳол бисёр таҳқиқотҳо нишон доданд ки ин метавонад ки албатта ки ба мардонагӣ таъсири худро расонад яъне онро паст кунад ба хотире ки чӣ хеле ки фаҳмодам тестостерон дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки кам ҳосил шавад дар ҳолати ҳамин варикотселе. вале ба ҳар ҳол агар ки дар шумо ҳамон дард дида шавад дар мояҳо ё канали қадкашак дар ин ҳолат албатта ки шумо дар вақти алоқаи ҷинсӣ ҳамонро эҳсос мекунед дискомфорт дард ва ин албатта ки ба сифати хонадоршавии шумо таъсири худро мерасонад. хуб акнун биёед каме дар бораи табобати беморӣ суҳбат мекунем. дар саршавии беморӣ баъзе вақт духтурон албатта ки доруҳоро менависанд вале ба ҳар ҳол дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона ин кӯмак намекунад ва варикотселе метавонад ки авҷ гирад ва баъдан ба бемор яъне бемор маҷбур мешавад ки ҷарроҳӣ кунад. ва ягона рекомендатсие ки дар тавби ҷаҳон қариб истифода мешавад ин ҷарроҳӣ аст. рекомендатсия барои табобати варикотселе ва бисёртар ду ҷарроҳӣ истифода мешавад барои табобати варикотселе ин иванисевича ва мармара. иванисевича камтар вомехӯрад яъне камтар духтурон онро мекунанд ба хотире ки дар бисёр ҳолатҳо он метавонад ки рецидив диҳад ва такроран ҳамон бемор ба ҳамин беморӣ боз рӯбарӯ шавад яъне ҳамин беморӣ дар он кас дида шавад такроран бори дуюм. вале дар ҳолати мармара бошад вақте бемориро мо ҷарроҳии мармара мегузаронем дар бисёр ҳолатҳо рецидив дида намешавад. бениҳоят кам аст фоизи рецидивҳо яъне такроран шудани варикотселе аз ҳамон тарафе ки ҷарроҳӣ шудагӣ аст. бениҳоят кам вомехӯрад гӯем ки тақрибан 0.5% ё ин ки 2% ҳамин хел дида мешавад. ба ҳамин хотир ман ҳама вақт маслиҳат медиҳам ки аз ҳамин тариқ истифода кунед яъне аз ҷарроҳии мармара. барои гузаронидани ҷарроҳии мармара баъзе чизҳое лозим аст ки мутаассифона бисёр духтурон онро истифода намекунанд ва ба чашми худ боварӣ карда яъне ҳамин ҷарроҳиро мегузаронанд. барои он ки шумо ҳамин ҷарроҳиро босифат гузаронед албатта ба шумо ҳамин гуна бинокулярные очки лозим аст ва ин аз ду қисм иборат аст яъне аз қисми калонкунанда яъне ҳамон рагҳои хунгарда ки мо мебинем дар вақти ҷарроҳӣ ин метавонад ки калон кунад аз 6 то 10 маротиба ва мо гӯем озод ҳамон рагҳои хунгарда ки хурд ҳастанд онро бинем ва гӯем ки ҷудо кунем ҳамон рагҳое ки мо мехоҳем онро бандем ва ҷарроҳӣ кунем. ва инчунин аз дуюм қисм иборат аст ҳамин бинокулярные очки ки ҳамин гуна гӯем ки равшанӣ ҳам дорад. бениҳоят қулай аст, бениҳоят хуб аст дар вақти ҷарроҳӣ кардан ва ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки ягон маротиба бе ҳамин яъне ҷарроҳӣ нашавед. ҳатман духтур бояд ҳамин чизро дошта бошад ва баъд шуморо ҷарроҳӣ кунад. ва сабаби рецидивҳои зиёд яъне дуюмбора такроран шудани ҳамин беморӣ пас аз мармара ҳам ҳамин мебошад яъне вақте ки духтур аз ҳамин истифода намекунад аз ҳамин бинокулярные очки ва тамоми он рагҳои лозимае ки буданд ҳамон варидҳо гӯем ба забони тоҷикӣ яъне худаш дурусттар мешавад
ҳамонро ҷудо намекунад ва маҳкам намекунад. ва инчунин ҳамон рагҳои хунгарде ки ҳастанд, баъзе онҳо лозимӣ ҳастанд ки шумо бояд онро набуред ва онро нарасед, ба хотире ки онҳо вазифаи худро бояд иҷро кунанд. ҷарроҳии мармарро дӯстони азиз, ҳамин ҷарроҳие ки ман гуфтам, мо дар муддати кӯтоҳ мегузаронем, яъне вақти камро мегирад ва яъне ҳамон ҷое ки мо мебурем якчанд сантиметр аст, яъне бениҳоят хурд аст ва бояд гуфт ки таҳти таъсири ҳамон карахкунанда мо ин ҷарроҳиро мегузаронем ва дар бисёр ҳолатҳо ҳамон рӯзе ки мо ҷарроҳӣ кардем, ҳамон рӯз беморро ба хона ҷавоб медиҳем ва дар баъзе ҳолатҳо метавонем ки як рӯз ҳамон беморро манъ кунем. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва агар ки ягон саволҳо бошад, шумо метавонед ки дар комментария нависед ва ман кӯшиш мекунам ки ба онҳо ҷавоб гардонам. худованд эҷгоҳ бемор нашавед. Хайр дӯстони азиз.